1000 нафар донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Академик Гулбуҷон Ғафуров ба барномаи фарҳангии ҷашни Наврӯз ҷалб гардиданд. Барои онҳо чӣ гуна имтиёз дода мешавад? Ректори донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Академик Гулбуҷон Ғафуров Ҷамшед Ҷӯразода зимни нишасти матбуотӣ ин масъаларо чунин шарҳ дод. ҳисоби донишҷӯён миқдори муайяни донишҷӯён ҷалб шудаанд, теъдоди муайян. Барои ҳамаи донишҷӯён аз ҳисоби баъди машғулият ба ҳамон корҳои ҷамъиятӣ ҷалб карда мешаванд ва албатта барои онҳо пеш аз ҳама дарсҳои иловагӣ, машғулиятҳои иловагӣ ва албатта ҳангоми супурдии имтиҳонҳо имтиёзҳо пешбинӣ шудааст. нишасти хабарии роҳбарияти муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Академик Гулбуҷон Ғафуров бо нумояндагони васоити ахбори омма дар толори раёсати донишгоҳи мазкур баргузор шуд. Роҳбарият аз фаъолияти ин муассисаи илмию таълимӣ дар соли гузаштаи 2019 ҳисобот дод. соли 2019 донишгоҳ боз бо 8 муассисаи таҳсилоти олии кишварҳои Русия, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон шартномаҳои ҳамкориро ба имзо расондааст. Журналистон оиди аз нав ба ватан баргаштани донишҷӯёни Ҷумҳурии Ӯзбекистон пурсон шуданд. Ректори донишгоҳ гуфт, ки дар бораи интиқол ёфтани онҳо ба мактабҳои олии Ӯзбекистон ҳоло расман муроҷиат нашудааст. Агар ҳуҷҷатҳое ки талаб шудааст пешниҳод гардад, онҳо омодаанд онро ба донишгоҳҳои олии Ӯзбекистон пешниҳод созанд. интиқол ёфтан аз як донишгоҳ ба донишгоҳи дигар, аз дохил ба хориҷи кишвар ё баръакс аз хориҷ ба дохили кишвар, ин амри табиӣ аст. ин раванд ҳама сол донишгоҳи Хуҷанд яке аз донишгоҳи калонтарини Тоҷикистон аст ва донишгоҳи миллӣ ва донишгоҳи омӯзгорӣ. албатта ин раванд хеле фаъол аст ва дар мавриди интиқоли донишҷӯёни Ӯзбекистон қайд кардан ба маврид аст, ки имрӯз дар ҳақиқат нисбатан бештар интиқол гирифтид, лекин онҳо имрӯз фақат ҳуҷҷат гирифта изомаваз буд. дар бораи тартиби ҳуқуқии интиқол ёфтани донишҷӯёни Ӯзбекистон, аллакай ин санадҳои меъёрии ҳуқуқии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон инро чӣ мекунад? шумораи умумии донишҷӯёни донишгоҳ 20822 нафарро ташкил карда, аз он 11026 нафар дар шӯъбаи ғоибона таҳсил мекунанд. журналистон оид ба фаъолияти шӯъбаи фосилавӣ ва натиҷаи он суолгузорӣ карданд. Ҷамшед Ҷӯразода дастобардҳои шӯъбаи фосилавиро дар соли 2019 ёдрас намуд. аз интизоми баланди таҳсил дар донишгоҳ бувой медиҳад. интизом ки шуд, албатта сифат ҳам мешавад. бисёр чиз бо интизом вобаста аст. ва тамоми имрӯз омӯзгорони мо маводҳои худро барои донишҷӯёни шӯъбаи фосилавӣ ва дар сайтҳо ҷойгир карда. метавонам аз сайти таҳсилоти фосилавӣ донишҷӯён маводҳои устозонро дастрас кунад. дар соли хониши 2019-2020 ба курси якуми донишгоҳ 3285 нафар донишҷӯён дохил шуданд. фаъолияти таълимии донишгоҳ дар 18 факултет ва 80 кафедра ба роҳ мондоштааст. донишгоҳ аз рӯи 80 ихтисос дар шӯъбаи рӯзона ва аз рӯи 31 ихтисос дар шӯъбаи таҳсилоти фосилавӣ фаъолият дорад. роҳбарияти донишгоҳ бо ҳамкорӣ аз васоити ахбори омма изҳори қаноатмандӣ намуда, намояндагони васоити ахбори оммаро барои ҳамкории судманд ва рушди ҷомеа бо сипоснома сарфароз намуд. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аёбов барои барномаи иттилоотии хабар.